осорхона ягона маконест ки дар он ёдгориҳои таърихӣ, табиӣ, фарҳанги моддӣ ва маънавӣ, инчунин офаридаҳои ҳунармандон нигоҳдорӣ карда мешавад. Ин макон метавонад моро аз таърихи гузашта то имрӯз шинос намояд. барномаи навбатии мо ин навбат аз рисолати осорхона, кормандони осорхона аз ҷумла саҳми роҳбалад дар осорхонаи миллии Тоҷикистон бароятон қисса менамояд. муассисаи давлатии осорхонаи миллии Тоҷикистон 20 марти соли 2013 мавриди истифода қарор гирифтааст. дар он 22 толори намоишӣ ҷой дошта беҳтарин шоҳкориҳои ниёгон ки муаррифкунандаи таъриху тамаддуни халқи тоҷик мебошанд ба намоиш гузошта шудааст. ҳар як нафаре ки ба осорхонаи миллии Тоҷикистон ворид мегардад, ҳатман ки бо гузаштаи пурғановати миллати тоҷик ошно мешавад. البته باید گفت که آثارخانه‌ها در هر دور زمان معرفی‌گر تاریخ و فرهنگ هر یک ملت می‌باشند و آثارخانه ملی تاجیکستان نیز از جمله چنین آثارخانه‌هایی میباشد که مخصوصا در زمان صاحب استقلالی کشور بنیاد گردیده است و در آن مهمترین ارزش‌های تاریخی و فرهنگی خلق تاجیک به معرض تماشا گذاشته شدند. و آثارخانه ملی تاجیکستان البته محدودیت زمانی ندارد و آن از قدیمترین دوره تاریخ انسانیت در سیاره زمین یعنی از عصر سنگ تا زمان معاصر را در بر میگیرد که وابسته به هر یک این دوره‌های تاریخی مهمترین اشیاءهای تاریخی به نمایش گذاشته شدند که همه روزه از این تالارهای آثارخانه تماشابینان داخلی و خارجی دیدن می‌نمایند و از تاریخ و فرهنگ پرقنوات خلق تاجیک یک آگاهی کامل پیدا می‌نمایند. و در برابر حفظ و نگهداری یادگاری‌های تاریخی و فرهنگی اینچنین یکی از سمت‌های دیگری فعالیت آثارخانه‌ها این به واسطه تبلیغ و تشویق و معرفی شایسته این ارزش‌های مهم تاریخی خلق تاجیک می‌باشند. дар осорхонаи миллии Тоҷикистон 4 шӯъбаи экспозитсионӣ фаъолият менамоянд. аз ҷумла шӯъбаи табиат, шӯъбаи таърихи бостон ва асрҳои миёна, шӯъбаи таърихи нав ва навтарин, шӯъбаи санъати тасвирӣ ва амалӣ мебошад. чун ба ин макон ворид мегардем, ҳатман ки моро ашёҳои гуногун иҳота менамояду ҳар яке бо рамзҳои худ сухан мегӯяд, вале рамзу роз ва таърихи онҳоро роҳбаладон метавонанд равшантар ба мо пешниҳод кунанд. осорхонаи миллии Тоҷикистон албатта яке аз он осорхонаҳое бошад ки осорхона экспозитсияш ба як самти муайян равона нашуда, яъне ки вобаста ба як давраи муайяни таърихӣ набуда, балки самтҳои гуногунро дар бар мегирад. аз ҷумла дар шӯъбаи табиат меҳмонони осорхона вобаста ба канданиҳои фоиданок, иқлим, обу ҳаво, набототу ҳайвонот, парваришгоҳҳо ва мамнӯъгоҳои ҷумҳурии Тоҷикистон маълумот мегиранд. яъне ки вобаста ба канданиҳои фоиданоки зери замини Тоҷикистон, олами наботот ва ҳайвоноти замини рӯи замини Тоҷикистон маълумот мегиранд. дар шӯъбаи таърихи бостон ва асрҳои миёна бошад, аз асри санг оғоз гардида то асри 20 иттилоъ мегиранд ки дар ин ҷо ҳар як давраи таърихӣ муфассал ба воситаи экспонатҳо ба тамошобин инъикос гардидааст. ва дар шӯъбаи таърихи нав ва навтарин бошад, аз оғози иттиҳоди шӯравӣ, оғози асри 20 шурӯъ гардида тамошобин давра ба давра то даврони истиқлолият омада мерасад ки дар ин ҷо толори алоҳидаи истиқлолият арзи ҳасид мекунад ва аз оғоз, яъне ки аз рӯзи ба даст овардани истиқлолият шурӯъ гардида то ба имрӯз дастовардҳои самтҳои гуногуни ҳукумати имрӯзаи Тоҷикистон муаррифӣ гардиданд. ва дар он ҷо бояд зикр намуд ки толори дигаре вуҷуд дорад ки толори тӯҳфаҳои президент ҳастанд. дар он ҷо тӯҳфаҳои аз ҷониби шахсиятҳои воломақоми гуногуни ҷаҳонӣ ки ба роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон эҳдо гардиданд ва дар ин ҷо ба маърази тамошо гузошта шуданд, онҳоро дидан менамоянд. дар шӯъбаи санъати тасвирӣ ва амалӣ бошад, тамошобин вобаста ба ҳунарҳои гуногун, махсусан ба рассомӣ, кандакорӣ, кундал ва матоъҳои миллӣ, либосҳои миллӣ ва дигар намунаи ҳунарҳое ки дар ин шӯъба ба марз тамошо гузошта шудааст, дидан менамоянд. дар осорхонаи миллӣ кормандон дар шӯъбаҳои гуногун фаъолият менамоянд, вале диққати моро бештар роҳбаладон ҷалб намуданд. албатта ҳамарӯза шумораи муайяни тамошобинони дохилӣ ва хориҷӣ аз экспозитсияи осорхонаи миллии Тоҷикистон дидан менамоянд ва дар осорхонаи миллии Тоҷикистон шӯъбаи бо номи шӯъбаи экскурсионӣ ва оммавӣ фаъолият мекунад ки ҳадафи асосии кормандони ин шӯъба ин ба роҳ мондани фаъолияти экскурсионӣ мебошад.
зеро ҳар як тамошобине ки аз осорхона боздид менамояд бидуни роҳбалад маълумоти кофиро барои худ дастрас кардан наметавонад. ба ҳамин хотир дар осорхона ин шуъба таъсис дода шудааст ва роҳбаладони ин шуъба ҳамарӯза ба меҳмонони чӣ дохилӣ ва чӣ хориҷӣ бошад, ҳамчунин меҳмонони сатҳии гуногун ба пешбурди экскурсия ки банд буда бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ, англисӣ, арабӣ, урду то ба имрӯз ба меҳмонон вобаста ба забон экскурсия бурда мешавад, ки ин албатта яке аз самтҳои муҳими шуъбаи фаъолияти шуъбаи экскурсионӣ ва оммавӣ аст. Зеро ба воситаи пешбурди экскурсия бо забонҳои гуногун ба меҳмонон ва сайёҳони хориҷӣ маълумот аниқ ва дақиқ ба он шаҳрванде ки агар масалан аз ҷумҳурии мардумии чин бошад ё ки ҷаҳони араб бошад ва ё ки масалан меҳмонони забондони ки донандаи забони англисӣ бошад, инҳо боз ба зеҳни онҳо хубтару возеҳтар расонида мешавад. Ин албатта яке аз паҳлӯҳои хуби масъала мебошад ки то ба имрӯз ғайр аз забони давлатӣ боз 5 забони дигар фаъолият мекунад. дар шуъбаи экскурсионӣ ва оммавӣ имрӯз 8 нафар корманд ба фаъолияти экскурсионӣ банд мебошад ва ҳамарӯза онҳо ба пешбурди экскурсия муваззаф гардиданд, ки албатта ҳамарӯза шумораи муайяни тамошобинро низ ки бо экспозитсияи осорхона шинос менамоянд. ва бояд зикр намуд, ки экскурсия яке аз воситаи муҳим барои расонидани иттилоъ ба тамошобин мебошад, чун вақте тамошобин аз берун ба экспозитсияи осорхона ворид мешавад, бидуни роҳбалад онҳо маълумоти заруриро барои ҳар як давраи муайяни таърихӣ аз худ кардан наметавонанд, зеро онҳо бидуни роҳбалад танҳо ашёҳои таърихиро мушоҳида намуда маълумоти паҳлӯи дигари норавшане ки ба онҳо боқӣ мемонад, онҳоро аз худ кардан наметавонад. Барои ин роҳбаладон ба онҳо боз ки ёрии заруриро расонида метавонад, ки маълумотҳое ки дар зеҳни роҳбалад вуҷуд дорад, онҳо ба воситаи пешбурди экскурсия ба тамошобинон расонида мешаванд. Яъне ба ҳамин восита онҳо аз таърих ва фарҳанг дастовардҳои гузаштаи халқи тоҷик бештар ва хубтар огаҳӣ пайдо мекунанд. барои роҳбаладони осорхона донистани забон зарур мебошад, зеро ҳамарӯза шаҳрвандони дохиливу меҳмонони хориҷӣ ба осорхона омада аз ин ганҷинаи пурқимати гузаштагон дидан менамоянду хотираи хешро болида месозанд. дар шуъбаи экскурсионӣ ва оммавӣ низ ҷавононе фаъолият доранд, ки таъриху фарҳанги гузаштаро омӯхта, дар баробари ин бо дигар забонҳо низ метавонанд озод ҳарф гӯянд. барои ҷалби бештари тамошобинон, албатта агар мо тамошобини хориҷиро агар дар назар дошта бошем, яке аз воситаҳои хуб ин албатта ба роҳ мондани фаъолияти экскурсионӣ, яъне пешбурди экскурсия бо забонҳои гуногун аст. ва масалан барои соли 2018 дар асоси таҳлили оморӣ мо ба ин хулоса омадем, ки шумораи бештари тамошобинон баъд аз Федератсияи Русия ҷумҳурии мардумии чин мебошад ва роҳбарияти осорхона ин паҳлӯи масъаларо ба инобат гирифта кӯшиш ба харҷ додем то дар моҳҳои баъдӣ роҳбарияти забони хитоӣ омода гардад, яъне ки айни ҳол фаъолияташро оғоз кардааст, насиб бошад дар моҳҳои баъдӣ фаъолияти экскурсионӣ бо забони хитоӣ ба роҳ монда мешавад, ки ин яке аз самтҳои хуб ба ҳисоб меравад, зеро тамошобинони ҷумҳурии мардумии чин ба осорхонаи миллии Тоҷикистон бештар ҳастанд баъд аз Федератсияи Русия. Ба ҳамин хотир вақте ки забони хориҷӣ бештар ба роҳ монда мешавад, яъне экскурсия бо ин забонҳои хориҷӣ бештар ба роҳ монда шуд, онҳо боз ҳавасманд мегарданд ва бо забони оддӣ ва оммафаҳм ба зеҳни онҳо маълумоти зарури вобаста ба гузаштаи халқи тоҷик расонида мешавад. мубирхони Муминпур дар осорхонаи миллии Тоҷикистон ба ҳайси роҳбалад фаъолият мекунад. вазифаи ӯ аз таъмини экскурсия ва ё худ сайри осорхонавӣ иборат мебошад. мубирхон ба ин кор 2 сол аст ки машғул мебошад. ӯ дар баробари тамошобинони дохилӣ барои сайёҳони хориҷӣ бо 3 забон англисӣ, ҳиндуӣ ва урду сайри осорхонавиро ба роҳ мемонад. ӯ мегӯяд дар ҷараёни сайёҳат талош мекунанд, ки ба тамошобинон паҳлӯҳои муҳими нигораҳоро шарҳ диҳанд. вазифаи асосии аввалин дараҷаи роҳбалад ин муаррифӣ намудани фарҳанг ва таърихи
یعنی هر یک دولت باشد، هر یک خلق باشد، هر یک ملت باشد. وقتی که ما چنین تاریخ گران داریم، چنین تاریخ بوی داریم، غنی داریم، مثلا از طول از زمان سنگ تا به امروز ما تاریخ داریم، ما باید هر یک رهبلد گرچند که با کدام زبانی که نباشد او معرفگر است، باید تواند که با حس وطن دوستی، با حس هویت ملی تواند آنها رو به همون خارجیان، به همون شهروندان دیگر دولت معرفی کند. راهبلد در آثارخانه باید شخصی تصادفی نباشد. البته نه هر کس راهبلد آثارخانه شده میتواند و البته راهبلد میتواند راهبلد آثارخانه‌ای شود که آن البته تاریخ خود را، تاریخ خلق خود را باید به خوبی و پررگی داند و اینچنین دارای نطق برا، دارای میمیک و اشاره های خاص خود باشد که تواند دقت تماشابین را به خود جلب نماید. و البته باید گفت همه آن قشر جامعه که به تماشای آثارخانه می آیند، نوابسته آنها کدام قشر جامعه هستند، البته بهر بازدید از آثار تاریخی و اینچنین برای گرفتن یک غذای معنوی به آثارخانه می آیند و برای این راهبلد را ضرور است که طلبات آنمون تماشابین را قانع گردانده تواند و هنگام گذراندن اکسکورسیا ها راهبلد را ضرور است که همچنین تحلیل های موضوعی داشته باشد که یعنی گفته های راهبلد باید نه از جهت علمی و نه از جهت سیاسی خطایی نداشته باشند، زیرا یک خطای راهبلد می تواند مشکلی زیادی را به بار آورد و به همین خاطر در آثارخانه ملی تاجیکستان پیش از آن که یک نفر به همچون راهبلد یعنی تعیین کرده می شود و موظف می شود که برای گذراندن اکسکورسیا به مهمانان یعنی اجازه داده می شود، پیش از آن راهبلد را به مدت 1 ماه مهلت می دهند تا اینکه تمام اکسپوزیسیون آثارخانه را یعنی از تمام دوره‌های تاریخی که در آثارخانه انعکاس یافتند به پررگی آموزد و در نزد هیئت کمیسیای مخصوص یعنی امتحان سنجشی می‌سپارد و پس از یعنی سپاریدن امتحان سنجشی که اگر از امتحان که به پررگی گذرد و هیئت کمیسیا که قبول کردند، بعداً راهبلد می‌تواند که به مهمانان سیر آثارخانه‌ای و یا اکسکورسیا گذراند. пеш аз он ки ҷавонон ба кор ҷалб карда шаванд, дар аввал дар ин муассиса аз таҷрибаомӯзӣ мегузаранд ва баъдан аз байни онҳо ҷавонони ҳушманду болаёқат ба кор қабул карда мешаванд. мубирхони муъминпур аз зумраи роҳбаладонест ки мушарраф гаштааст то ба меҳмонони гиромиқадр хизмат расонад. не чунон ки гуфтем мо шарқшиносро тамом кардем дар донишгоҳ, вақте ки ба кор омадем, корро оғоз кардем дар осорхонаи миллӣ, тӯи 2 моҳ ё 3 моҳ ҳар як роҳбалад омӯзӣ дида мешавад. амон гарчанде ки ӯ забонро медонад, ӯ бояд ҳуввияти ҳамин экскурсия, пеш бурдани экскурсия дорад, қоидау қонунҳоро дорад, бояд донад ки чӣ хел ба меҳмон ҳамон артефактҳое ки дар ин ҷо ҳаст муаррифӣ кунад. аз тамоми табақаи тамошобин мо меҳмон дорем, меҳмонҳое дорем, меҳмонҳои сатҳи олӣ дорем, ҳамчун аз тамошобинони маъмулӣ ки шаҳрвандони хориҷӣ ҳастанд дорем, ё боз дорем меҳмононе ки донишҷӯ ҳастанд, хонандагони мактаби миёна ҳастанд ё хурдакак ҳастанд. аз ҷумла соли гузашта, соли 2018 меҳмонҳои сатҳи расмӣ хеле бисёр аз осорхонаи миллии Тоҷикистон дидан намуданд. аз он ҷумла президенти ҷумҳурии Қазоқистон омаданд, президенти ҷумҳурии Исломии Покистон омаданд ва дигар меҳмонҳои сатҳи олӣ омаданд ки аз тарафи роҳбаладони осорхонаи миллии Тоҷикистон экскурсияи осорхонаи миллӣ гузарониданд. дар маҷмӯъ дар осорхонаи миллии Тоҷикистон барои пешбурди кори сайёҳати осорхонавӣ 35 нафар муаззафанд. роҳбаладон бо забонҳои русӣ, англисӣ, арабӣ, урду ва ҳиндӣ ба тамошобинон сайёҳатро фароҳам меоранд. дар ҳисоби тамошобинони хориҷии осорхонаи миллӣ, шаҳрвандони Россия, ҷумҳурии мардуми Чин ва ҷумҳуриҳои Осиёи Марказӣ дар ҷойи аввал меистанд. ҳама он меҳмонҳои сатҳи расмӣ ва меҳмонҳои давлатие ки аз кишварҳои арабӣ ба Тоҷикистон барои иштирок дар конференсҳо ва симпозиумҳои давлатӣ иштирок мекунанд ва ҳатман баъд аз яъне иштирок дар конференсҳо инчунин аз мавзеъҳои таърихии Тоҷикистон дидан мекунанд ва осорхонаи миллии Тоҷикистон ки яке аз объектҳои муҳими таърихӣ ба ҳисоб меравад, ҳатман аз осорхонаи миллии Тоҷикистон дидан мекунанд ва ҳама он албатта меҳмононе ки аз кишварҳои арабӣ меянд, ман ба онҳо
با زبان عربی، یعنی دایر به تاریخ و فرهنگ خلق تاجیک اکسکورسیا و یا سری آثارخانه میگذرانم. در از ختم کننده دانشگاه ملی تاجیکستان فاکولته شرقشناسی میباشم. با 5 زبان در آثارخانه ملی تاجیکستان همچون راهبلد فعالیت دارم. زبانی است زبان روسی است، زبان دوم درجه تاجیکستان که میباشد. داریم زبان هندی، زبان اردو و زبان انگلیسی. дар солҳои 2019-2021 ки ҳамчун солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон шудааст, роҳбарияти осорхона умед бар он мебанданд ки шумораи тамошобинони худро аз ҳисоби сайёҳони дохилӣ ва хориҷӣ боз ҳам афзоиш диҳанд ва дар муаррифии таърих ва фарҳанги миллӣ ҳиссагузор бошанд. тамошобинон албатта ки то омадан дидан фикру назарҳояшон гуногун ҳастанд ва баъде ки аз ин экспозитсия махсусан бо ҳамроҳии роҳбалладон аз экспозитсия дидан мекунанд, фикру назари онҳо баъдан дигар мешавад ки мо дар тӯли ҳамин қадар масалан агар шаҳрвандони дохилӣ бошанд, онҳо мегӯянд мо дар ҳамин қадар соли арзи ҳастӣ кардани осорхона бори нахуст ба ин ҷо ворид мешавем, мо ин гуна фикр намекардем ки дар як сатҳи баланд сохта шудааст ва ин гуна экспозитсияи беҳтаринро яъне ки ба тамошобин муаррифӣ кардааст ки ба воситаи экспозитсияи он мо ба гузаштаи худ назар мекунем. меҳмонони хориҷӣ бошад, онҳо ки албатта пеш аз сафар баъзеашон агар бори нахуст бошад, фикр назарҳои гуногун доранд онҳо низ ва баъд аз боздид албатта мегӯянд ки мо бори нахуст ба ин қадар умқи таърихи халқи тоҷик назар кардем тавассути роҳбалладон, ки албатта дар ин ҷо нақши роҳбалладон беҳноҳат муҳим аст, зеро махсусан ҳамон маълумоти зарурие ки дар зеҳни роҳбаллад вуҷуд дорад, он роҳбаллад бо истифода аз яъне ки маҳорати худ ба тамошобин расонда метавонад ки онро аз гузаштаи халқи тоҷик воқиф месозад ки дар асл гузаштагони мо кӣ буданд ва чӣ дастовард, чӣ муваффақият, чӣ бурдбориҳо доштанд ва ҳамчунин яъне ки шоҳкориҳои шахсиятҳои боризи миллати тоҷик, қаҳрамонони он албатта дар ин ҷо инъикос ёфтааст ки аз ҷониби роҳбалладон инҳо низ ба меҳмонон расонда мешаванд. ва дар қисмати алоҳидаи осорхона китоби қайди таъссуроти тамошобини осорхона ба мараз яъне ки гузошта шудааст ва ҳар як тамошобини чӣ оддӣ ва чӣ меҳмони хориҷӣ ва сатҳи баланд бошад, ҳар як нафари онҳо баъд аз тамошои осорхона фикру назари худро дар он ҷо қайд мекунанд ки ҳамаи ин фикру назарҳо таҳлил карда мешавад, агар пешниҳодҳо бошад инҳо боз ба сатҳи роҳбарият расонда мешавад ва албатта ки онҳо иҷро мегарданд. ва аксари яъне ки дар асоси таҳлили ҳамон назари тамошобин бештари онҳо ба яъне ки роҳбарияти кишвар махсусан ба пешвои миллат миннатдории худро баён карданд ки дар даврони истиқлолият як бинои муосир сохта ба истифода дода шудааст ва мо метавонем шаҳрвандони оддӣ аз таърих ва гузаштаи халқи худ ба воситаи экспозитсияи он назар кунем. албатта бояд гуфт ки тамошобини осорхона ҳамагӣ якранг нестанд. албатта баъзе гурӯҳе ҳаст ки махсусан барои боздид ва барои гирифтани як маълумоти таърихӣ ва барои бардошти як ғизои маънавӣ ба осорхона меояд. ва албатта дар байни ин гурӯҳ тамошобинон ҳастанд нафароне ки тасодуфан баҳри вақтгузаронӣ ба осорхона меоянд ки ва ҳамчунин ҳастанд нафароне ки махсусан аз донишгоҳҳо онҳоро масалан устодон мефиристонанд ки онҳоро масалан ба таври иҷборӣ ба осорхона меоянд. албатта на ҳар тамошобин завқи гӯш кардани роҳбалладро дорад ва на ҳар тамошобин дарки фаҳмиши суханони роҳбалладро дорад, аммо бояд гуфт ки дар ҳама сурат роҳбалладро зарур аст ки тамошобине ки ба осорхона ворид мешавад бояд талаботи асосии онро қонеъ гардонад ва яке аз рисолати касбии роҳбаллад низ ҳамин аст ки ҳама он маълумоти таърихӣ ва ҳама он осори арзишманде ки дар осорхонаҳо ба намоиш гузошта шудаанд ба тамошобин навобаста ба он ки кадом тамошобин аз кадом қишри ҷомеа бошад бояд барои он маълумоти муҳимро расонад ки ин албатта яке аз рисолати касбии роҳбаллад мебошад. истиқлолияти кишвар барои ҷавонон шароитҳои хуберо фароҳам овардааст ки дар фазои ороми он ба сар бурда аз неъматҳои он истифода мебарем. кормандони осорхонаи миллии тоҷикистон низ аз ин шароитҳо истифода бурда кӯшиш менамоянд ки саҳми хешро дар пешрафти ватану миллат гузоранд. боқӣ барояшон барор мехоҳем.